салом бинандаҳои азизи озодӣ, бо умеди тансиҳатӣ ва рӯзи хуши шумо навиди бомдодиро аз душанбе ман Сарвинози Рӯҳулло тақдиматон мекунам. Имрӯз 11 декабр аст ва соат 11. имрӯз дар барнома Доналд Трамп ба шикояти Техас аз натиҷаҳои интихобот ҳамроҳ шуд. Як сокини Ваҳдат бо гумони ташкили мадрасаи ғайриқонунӣ боздошт шудааст. Дар Қазоқистон барои ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ нисбат ба тоҷикон парванда боз кардаанд. раиси ҷумҳурии Амрико Доналд Трамп ба шикояти 17 иёлат дар Амрико пайваст, ки аз додгоҳи олии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико хостанд парвандаи иёлати Техас барои беэътибор кардани натиҷаҳои интихобот дар 4 иёлатро баррасӣ кунад. дар ин 4 иёлат Ҷо Байден номзади ҳизби демократ баранда шудааст. дар бораи парвандаи бесобиқа рӯзи 9 декабр эълон шуд ва як рӯз баъд аз он ки додгоҳи олии Амрико шикояти ҳизби ҷумҳурихоҳ барои беэътибор донистани пирӯзии Ҷо Байденро рад кард. қарори додгоҳи олӣ як шикасти бузурги дигаре барои Доналд Трамп ва гурӯҳи ҳуқуқшиносони ӯ аст, ки аз натиҷаҳои интихоботи президентӣ ба додгоҳ як даста шикоят бурданд. Ҷо Байден дар интихобот аз Трамп 7 миллион рои бештар ба даст овард ва 306 орои ҳайатҳои интихоботиро соҳиб шуд, ки бештар аз шумори ороест, ки барои расидан ба мақоми раиси ҷумҳурии Амрико кофӣ аст. вазорати умури дохилии Тоҷикистон 9 декабр сокини шаҳри Ваҳдат Абдуҳалим Ашуровро, ки гӯё дар манзили зисташ ғайриқонунӣ мадраса ташкил кардааст, боздошт намуд. мардро дар рафти додани дарси динӣ ба кӯдакон дастгир карданд. ба гуфтаи пулис, Ашуров, ки дониши динӣ надорад, ба кӯдакони сокинони маҳаллӣ қонунҳои шариатро меомӯзондааст. худи мард дар гузориши вазорат мегӯяд, ки дар назди як муллои маҳаллӣ дарс хондааст. дар гузориши вазорат дар баробари дониши динӣ надоштани Ашуров ба он ҳам ишора мешавад, ки вай бар ивази пул ба кӯдакон дарс мегуфт, вале барои онҳо ба монанди мактаб шароит фароҳам наовардааст. дар кишвар фаъолияти мадрасаҳои шахсӣ манъ аст, вале давлатӣ низ нест. ахиран мактаби динӣ дар кишвар соли 2016 баста шуд. мақомот он замон гуфтанд, ки ба хотири пешгирӣ аз гароидани ҷавонон ба сафи гурӯҳҳои экстремистию террористӣ онро бастанд. шаҳрванди 36-солаи Ӯзбекистон дар шаҳри Санкт-Петербург бо гумони расонидани зарари ҷисмонӣ ба писарбачаи 11-сола боздошт шудааст. ин корманди пешини пулиси Ӯзбекистон дар шикастани дасти кӯдаке айбдор мешавад, ки бо писараш меҷангид. вале ҳамсари гумонбар мегӯяд ҷабрдида аз дӯстонаш пештар писари 10-солаи онҳоро таҳқир ва латукуб карда буд. додгоҳи Санкт-Петербург 8 декабр қарор кард, ки ин шаҳрванди Ӯзбекистон то анҷоми тафтишот дар ҳабс бимонад. бар асоси маводи парванда гумонбар 5 декабр дар майдончаи кӯдаконаи назди бинои зисташон писари худ ва кӯдаки 11-соларо, ки бо ҳам меҷангиданд, аз ҳам ҷудо мекунад ва ҷабрдидаро тела медиҳад. дар натиҷа ӯ ба замин афтида дасташ мешиканад. додгоҳ 8 декабр дархости кумитаи тафтишотӣ барои ҳабси пешакӣ гумонбарро қонеъ кард. дар Амрико талафоти якрӯза аз бемории COVID-19 3054 нафарро ташкил дод, ки рақами рекордии нав аст. айни замон мақомот талош доранд ба истифодаи ваксинаҳои нав ба зидди беморӣ иҷоза бидиҳанд ва ваксиназанӣ оғоз ёбад. интизор меравад, ки мақомоти Амрико ваксинаи офаридаи ширкатҳои Pfizer ва BioNTech барои истифода иҷоза бидиҳанд. иёлоти муттаҳида мехоҳад аввал пиронсолон ва кормандони муассисаҳои табобатӣ ваксина бигиранд, вале айни замон вирус дар байни тамоми қишрҳо васеъ паҳн мешавад. бо вуҷуди густариши сироят, бисёре аз амрикоиҳо майл надоранд, ки ваксинаи мазкурро бигиранд, зеро нигаронанд ваксинае, ки дар муддати кӯтоҳ омода шудааст, бехатар набошад. бо талоши кишварҳо барои ваксин задани мардум, Антонио Гутерриш, дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид, аз он ҳушдор дод, ки кишварҳои алоҳида бештар дар фикри худ ҳастанд. дар як нишасти онлайнии Иттиҳоди Африқо, ки рӯзи 9 декабр баргузор шуд, ӯ гуфт, ки кишварҳои пешрафта барои ваксиназанӣ омодагӣ мегиранд, вале кишварҳои дар ҳоли рушд дар андешаи он ҳастанд, ки ваксина мегиранд ва ё не.
аз оғози пандемияи коронавирус беш аз 200 шаҳрванди Тоҷикистон ғайриқонунӣ вориди Қазоқистон шуданд. Дар ин бора расонаҳои қазоқӣ аз қабли раҳбари додситони нақлиёти ин кишвар Эрнат Сибанқулов хабар дода навиштанд, ки дар Қазоқистон бинобар убури ғайриқонунӣ марзи давлатӣ аз ҷониби шаҳрвандони Тоҷикистон ҳангоми пандемия парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. ба гуфтаи Сибанқулов, 232 зодагони Тоҷикистон дар муддати муқаррар шуда бо шаҳодатномаҳои бардуруғ ба Қазоқистон ворид шуданд. Сардори додситони нақлиёти Қазоқистон гуфтааст, санҷише, ки аз ҷониби прокуратураи нақлиёт гузаронида шуд, далелҳои ташкили муҳоҷирати ғайриқонуниро бо роҳи додани шаҳодатномаҳои қалбакии тиббӣ дар бораи табобат дар муассисаҳои тиббии Қазоқистон барои 232 шаҳрванди Тоҷикистон муайян кард. Дар робита ба ин дар Қазоқистон тибқи моддаи 394 кодекси ҷиноӣ, яъне ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ, тафтишоти пешакӣ оғоз карда шуда, таҳқиқи он ба шуъбаи полиси фурудгоҳи Алмато вогузор шудааст. ду шаҳрванди Тоҷикистон дар сӯхторе дар шаҳри Петербург мардумро аз коми оташ наҷот дода, барои хомӯш кардани аланга ба наҷотбахшон кӯмак карданд. Шабакаи телевизионии Мир 24 аз ин корнамои шаҳрвандони Тоҷикистон гузориш дода, аз ин ду нафар Фарух ва Зариф ном бурдааст. Бино ба иттилои ин гузориш, сӯхтор дар бинои 13 ошёна дар пайи таркиши газ шоми 8 декабр сар задааст. Дар ҳамин ҳол ҷавонон ҳамроҳи ҳамсояҳо барои аз таги девораҳо баровардани сокинон кӯмак карданд. Бо кӯмаки ҷавонони тоҷик касе дар ин сӯхтор осеб надидааст. Шабакаи Мир 24 дар гузоришаш гуфтааст, ки Зариф 14 сол боз дар Русия ба сар мебарад ва ӯ шаҳрвандии ин кишварро гирифтааст ва дар як завод кор мекунад, вале Фаррух ба ҳайси ронандаи такси 4 сол боз муҳоҷири корӣ аст. 5 зодаи Чеченистон дар доираи парвандаи қатли омӯзгори фаронсавӣ Самуэл Пати боздошт шуданд. Расонаҳо аз қабли мақомоти фаронсавӣ навиштанд, ки боздоштшудаҳо бо қотили Пати Абдулло Анзорови 18 сола муколамаи интернетӣ доштанд ва дар ин муколамаҳо мавзӯи ҷиҳодро гуфтугӯ мекарданд. 5 боздоштшудаи ахир аз 18 то 21 сол доранд. Айни замон нисбати онҳо айб эълон нашуда, балки тафтишот идома дорад. Феълан дар доираи парвандаи қатли Пати 14 кас тафтиш мешавад, ки миёни онҳо 5 тан хонандаи мактаб низ ҳастанд. Бархе аз онҳо дар ҳамдастӣ дар ҷиноят гумонбар мебошанд. Самуэл Пати 47 сола рӯзи 16 октябр кушта шуд. Абдулло Анзоров 18 сола ҳангоми боздошт аз сӯи мақомоти Фаронса паронда шуд. Анзоров зодаи Москав ва чечентабор аст, ки рӯзи 6 декабр дар Чеченистон ба хок дафн шуд. Телевизиони Грознии Чеченистон гуфт, Анзоров қурбонии дасиса шудааст. раҳнавард Зарёб, пажӯҳишгари маъруфи забони форсӣ ва нависандаи пуровозаи Афғонистон субҳи 11 декабр дар синни 77 солагӣ даргузашт. ӯ вақтҳои охир аз беморие ки дошт ранҷ мебурд. гуфта мешавад, ки ӯ дар ҳафтаҳои ахир ба бемории COVID-19 гирифтор шуда буд. ӯ донишманд ва достоннависи пуровозае буд, ки бо осораш дар Афғонистон, Тоҷикистон, Эрон ва Ҳинд ошноӣ доранд. аҳли адаб ва низ сиёсатмадорон дар Афғонистон дар гузашти раҳнавард Зарёбро як талафоти бузург барои фарҳанг ва адаби форсӣ донистанд. Бонки миллии Тоҷикистон хурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 11 декабр чунин таъин кардааст. бинандаҳои азиз, ин буд чанд хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон, ки дар барномаи Навиди бомдодӣ ман Сарвинози Рӯҳулло тақдими шумо кардам ва шумо матлабҳои моро дар вебсайти мо ва ҳам шабакаҳои интернетӣ метавонед пайдо ва мутолиа кунед. хайр.